Салому дуруд, бинандагони арҷманди барномаҳои Ахбори Озодӣ, ки шуморо бо охирин ва муҳимтарин таҳаввулоти рӯз ошно мекунад. Имрӯз сешанбе, 23 декабр аст. Ҳоло бубинем, хабарнигорони Озодӣ дар Тоҷикистон ва Прага чӣ матолиберо барои ин нашр омода кардаанд. Оё ваъдаи Путин дар бораи таҳқиқи одилонаи куштори навраси тоҷик, ки танҳо як ҳафта баъди ҷиноят садо дод, ҷомеаи Тоҷикистонро қонеъ хоҳад кард? Вақте мардон дар ҷабҳаи авваланд, занон дар ақибгоҳ барои ҳимоят аз ватан остин барзадаанд. Аъзои воҳиди низомии занони Буча аз кори ҳаррӯзаи худ қисса мекунанд. Довталабони муҳоҷирати корӣ шикоят доранд, ки ҳамакнун аз Тоҷикистон истода гирифтани раводиди сафар ба Олмон душвортар шудааст. Гуфтанд, ки ман олмониро намедонам, ҳолон ки бо ман ягон кас олмонӣ гап назада, саволам на. Баъд аз сукути якҳафтаинаи раҳбарони Русия дар мавриди қатли Қобилҷон Алиев, навраси 10-солаи тоҷик дар вилояти Москав, Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русия, дар ин бора суҳбат кард. Ӯ кордзании навраси рус ба тифли тоҷикро ҳамлаи террористӣ номид, вале чизе дар бораи чӣ гуна рух додани ин ҷиноят нагуфт. Ҳамкорам Тоҳири Сафар доир ба гуфтугӯи Путину Эмомалӣ Раҳмон дар бораи марги Қобилҷон Алиев гузорише омода кард, ки ҳамроҳ мебинем. Ну, начать нашу двухстороннюю встречу хотел бы со слов искреннего соболезнования. Изҳори тасрияти Владимир Путин ба Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба марги навраси 11-солаи тоҷик баъди як ҳафтаи қатли Қобилҷон Алиев ва зоҳиран зери фишори вокуниши васеи ҷомеаи Тоҷикистону дигар кишварҳои минтақа. Совершение терактов в отношении детей, это особенно. Амалиёти террористӣ, бахусус нисбат ба кӯдакон, бисёр ҷинояти нафратангез аст. Бешубҳа, таҳқиқоти комил сурат мегирад ва гунаҳгорон, агар чанд нафар бошанд, ҷазои сазовор хоҳанд гирифт. Безусловно, будут наказаны в полном объеме. Мулоқот рӯзи 22 декабр дар шаҳри Санкт Петербург ва баъд аз 6 рӯзи қатл ва сукути раҳбарони Русия сурат гирифт. Мулоқоте, ки ин ҷиноят дар мактаб дар ноҳияи Одинсовои вилояти Москав ба он соя афканд. Қатл дар заминаи бегонаситезӣ хашми ҷомеаи Тоҷикистону минтақаро барангехт. Зоҳиран, ҳамин фишори густарда сабаб шуд, ки Путинро ба сухан водор кунад. Почему через неделю? Чаро пас аз як ҳафта? Агар суҳбат бо Раҳмон ҳамон рӯз сурат мегирифт, ӯ ҳамон рӯз айни гапро мегуфт. Агар 2 сол баъд бо Раҳмон гап мезад, 2 сол баъд мегуфт. То замоне ки ба ӯ суол надиҳанд, посух намегӯяд, эътироф ҳам намекунад. Ин кишвари демократӣ нест, ки ҳукуматаш посухгӯи ҳар чӣ ки дар он мегузарад бошад. 6 рӯз пеш аз мулоқот навраси 15-солаи рус дар рӯзи равшан ба мактаб ворид шуд, посбони он ва тифли тоҷикро корд зад. Посбон захмӣ, тифл кушта шуд. Ҳамлавар аввал аз кӯдакони ларзон мепурсид, ки миллаташон чист. Ҷиноят дигарбора мушкили муҳоҷирситезиву миллатгароиро дар Русия аёнтар кард ва ба сархати расонаҳои зиёде кашид. Трагедия в Одинцово – прямое следствие пропаганды насилия. Фоҷиа дар Одинцово паёмади рӯшани ташвиқи зӯроварӣ ва таҳаммулнопазирии милливу динӣ аст, ки соли ахир матбуоти Русия доман мезанад ва ин то ба шовинизм ва бегонаситезии ошкоро расидааст. Российская пропаганда пропитана вся насквозь. Сиёсате, ки ба гуфтаи як коршиноси тоҷик дар Русия ҳоло ба сатҳи давлатӣ расида, ба ҳама қишрҳои ҷомеа асар гузоштааст. Сабаби аслии он чӣ ки иттифоқ афтод, афзоиши бегонаситезӣ ва нафрат ба муҳоҷирон дар ҷомеаи муосири Русия аст. Агарчи дар гузашта дар Русия бегонаситезӣ дар ҷомеа нисбатан пинҳон буд ва дар расонаҳои алоҳидаву созмонҳо ташвиқ мешуд, вале ҳоло ба як бахши сиёсати давлатӣ табдил ёфтааст. Ин таркиб, яъне давлат ва созмонҳои ғайриҳукумативу матбуоти таҳти ҳимояти давлат, сабаби афзоиши бесобиқаи нафрат ба бегонагон дар ҷомеаи Русия шудааст. Ҳазорон нафар аз кишварҳои гуногун дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба модари Қобилҷон, додари ӯ ва мардуми Тоҷикистон изҳори ҳамдардӣ карданд. Мотами васеъ Путин ва Раҳмонро ҳам ба сухан овард. Қатли бераҳмонаи кӯдаки тоҷик, ки бар пояи нафрати миллӣ рух додааст, бисёриҳоро такон дод ва бо гузашти як ҳафта ҳам вокунишҳо ба ин ҷиноят кам намешавад. Дар берун аз кишвар ҷамъияти тоҷикистониҳои Амрико ҳам маъракаи ҷамъоварии маблағро барои ёрӣ ба хонаводаи Нилуфар Сафоева, модари Қобилҷон Алиев, роҳандозӣ карданд. Ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Афзалшоҳи Шодӣ, ки дар Ню-Йорк қарор буд консерти худро барпо кунад, гуфт ба нишони мотам ин барномаи ҳунарияшро бекор мекунад. Шоми дирӯз, замоне ки Афзалшоҳи Шодӣ бо ҳавопаймо ба Тошканд расид, мо бо ӯ суҳбати сари роҳие барпо кардем. Дилам хунук шуда. Консерт Россия бам консерт доштам, отменить кардам, инҷа бам отменить кардам. Ҳатто ҳама одамое, ки билет харидагӣ буданд, гуфтанд, пули ҳамин билетҳои да ҳамун худо раҳмати тед, мо розӣ, гуфтанд бечоро. Ако, гуфтанд, мо раҳмат шумо ба ки шумо ҳамин гапа шумо тарафдорӣ кардед. Бисёр одамо хурсанд шуданд, бисёр одамо отзыви нағз доданд ин масъала ба. Худоро шукр. Хайр, ин хел бадбахтиҳо ба ҳамдигарро дастгирӣ накунем, рӯзои нек ба дастгирӣ кунем, илоҳою. Лекин насиб, тақдир ҳам будааст. Акун вай бачаи ҳатман ҳамун модаракаша дастгирӣ кардан дар кор, бародараша дастгирӣ кардан дар кор, оянда ба ино як зиндагӣ нағз бинанд, ино ёрдам кардан дар кор. Саволи дигарам ин буд, ки оё маъракаи ҷамъоварии кӯмакҳои пулӣ ба хонаводаи Қобилҷон дар миёни тоҷикони Амрико чӣ гуна гузашт? Баъд тоҷикоя ҷамъ кардам ҳамунҷа, бачаҳоя. Ҳай, ман гуфтам, бачаҳо, акун баъди мурдан модара дилаша бардоштан мушкил, ғамаша гирифтан хеле мушкил, осоне. Ман худам фарзанд гум кардагӣ, медонам ин чизоя. Лекин ба ҳар ҳол гуфтам, як маблағи дар кора ҷамъ кунем. Ҳама бачаҳои тоҷикистониҳо ҳамунҷа будаги ё дигар миллатҳои дигарам бечоро ёрдам карда, пул парфсан. Пула Парвизҷон, як намояндаи Тоҷикистон ҳастанд, блогер Парвизҷон, оно мебаранд, мерасонанд, худо хоҳад, ба модари ҳамун Қобилҷони раҳматӣ, ҷош ҷаннат шавад. Ташаккур. Ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Афзалшоҳи Шодӣ баъди бозгашташ аз Амрико ба саволҳои Радиои Озодӣ посух дод. Дар шароите ки бисёре аз мардон дар ҷабҳаи ҷанг қарор доранд, гурӯҳи занони украинӣ дар воҳиди низомӣ бо номи бевазанҳои Буча ба ҳимояти ватани худ баланд шудаанд. Ин воҳиди низомӣ дар канори Киев воқеъ буда, асосан аз ихтиёриён иборат аст. Юлия, ки як узви ин воҳиди низомӣ аст, дар суҳбат бо телевизиони «Настоящее время» чӣ гуна ба ин воҳид ҳамроҳ шуданашро нақл кард. Гузоришро Каюмарси Ато тақдим мекунад. Ман Юлия ҳастам, лақаби ҳарбиам Дизега. Ман дар воҳиди Буча як хидмат мекунам, фармондеҳи гурӯҳи сайёр ҳастам. Гурӯҳи Юлия Киевро аз ҳамлаҳои ҳавоӣ ҳимоят мекунад. Вазифаи ман нобуд кардани паҳбодҳо аст. Вақте мо мавқеъ гирифта, паҳбоди душманро дақиқ мекунем, онро бо оташи силоҳ нобуд мекунем. Ман фармони нобуд кардани паҳбодҳоро медиҳам. Бисёре аз мардон дар артиш ҳастанд. Дар тими Юлия аксарият занҳо мебошанд ва воҳиди низомии ӯ низ бевазанҳои Буча ном дорад. Занҳои зиёде мехоҳанд аз кишвари худ дифоъ кунанд, вале на ҳамаашон бо сабаби нигоҳубини кӯдакон наметавонанд ба мо ҳамроҳ шаванд. Аъзои қисми ҳарбии мо хидмат ва ҳаёти оилавиро якҷоя пеш мебаранд. Ин занҳо пеш аз ҷанг омӯзгор, муҳосиб ва ё ороишгар буданд. Валентина мегӯяд, ки бе ҳеҷ таҷрибаву донише омад ва зуд корро аз худ кард. Вақте қисмҳои силоҳро бори аввал аз ҳам ҷудо мекардам, худам дар ҳайрат будам, ки ин чи асту он қисмаш чи аст, вале ба ман ҳамаро фаҳмонданд. Баъзе ихтиёриён машғулияти асосиву оилаҳои худро канор гузошта, ба ин ҷо омадаанд. Дар зиндагии осоишта ман пеш аз ҳама модар ҳастам. Духтарам 10 сола аст. Вақте ба духтарам гуфтам, ки ба ҳимояти кишвар меравам, аввалин саволаш ин буд, ки мӯи маро пеш аз мактаб кӣ шона мекунад. Ин аввалин пурсиши кӯдак буд. Ӯ тамоми воқеиятро пурра дарк намекунад. Ӯ мефаҳмад, ки модараш осмонро дифоъ мекунад, вале орзуи ман ин аст, ки ӯ ҳеҷ ғаме надошта бошад. Ҷанг дар Украина тахминан 4 сол боз давом дорад ва шумори мардон дар ин кишвар хеле кам ва занҳо бештар мешаванд. Ҳоло 70 000 зан дар хидмати ҳарбӣ ва 20 000 нафарашон дар ҷабҳаи аввал қарор доранд. Занони узви воҳиди бевазанҳои Буча тамоми хатарҳоро дарк мекунанд. Фарзандони мо, фарзандони ин кишвар бузургтарин манбаи илҳоми мо мебошанд. Фарзандони мо калон шуда ин кишварро аз нав бунёд мекунанд. Мо мехоҳем, ки озод бошему дар кишвари озод ҳамон гуна ки худамон мехоҳем зиндагӣ кунем. Дар Тоҷикистон муроҷиаткунандагони визаи кишвари аврупои Олмон аз то рафт бештар шудани посухҳои рад хабар медиҳанд. Ҳарчанд маълум нест, бо чӣ сабаб ҳодисаҳои рад шудани дархости гирифтани виза барои шаҳрвандони Тоҷикистон бештар мешавад. Сафорати Олмон ҳанӯз ба муроҷиати Радиои Озодӣ посухе надодааст. Вале вазъ чӣ гуна аст, аз гузориши ҳамкоронам Зарангези Наврӯзшо ва Шаҳлои Абдулло мебинем. Барномае ки ман супорида будам барои раводидгирӣ, ин дараҷаи кофӣ буд. Ин ҷавони тоҷик нахост, ки чеҳрааш нишон дода шавад. Мегӯяд, се бор кӯшиши гирифтани виза ё раводиди Олмонро кард, аммо муваффақ нашуд. Бори охир моҳи ноябри имсол пас аз 3 моҳи муроҷиат ба дархосташ посухи рад омадааст. Надонистани забони олмонӣ, маълумоти бардурӯғ пешниҳод кардан, норасоии ҳуҷҷатҳо, аз он нигоҳ накарда, ки ман сертификати забони олмонӣ аз Гёте институт, яъне сертификате ки официально дар Олмон ва сафоратҳо қабул мекунанд, пешниҳод кардам ва дар ҷавоби рад бошад, гуфтанд, ки ман олмониро намедонам. Сафорати Олмон дар вебсайташ навиштааст, бо қарори Вазорати корҳои хориҷии ин кишвар имкони шикоят аз рад шудани дархости раводид ба марказҳои визадиҳӣ дар тамоми ҷаҳон бекор шудааст. Мирзонаим Иброҳимзода, ки 2 сол боз дар Олмон таҳсил ва аз зиндагиаш дар ин кишвар навору мавод нашр мекунад, гуфт, таи моҳҳои ахир ба ӯ ҳам дар ин бора зиёд менависанду аз таҷрибааш барои рафтан ба Олмон мепурсанд. Худи ӯ соли 2023 пас аз як моҳи интизорӣ ва суҳбат ё имтиҳон виза гирифтааст. Рӯзҳои охир хеле ба мо тамос мегиранд, хеле мепурсанд, ки мушкил дар чӣ бошад, ки мо наметавонем, гирифтани раводид хеле сахт шудааст. Дар давраи шумо чӣ гуна буд? Дар давраи мо хеле, фикр мекунам, мушкил набуд. Барои дарёфти вокуниш ва шарҳи расмӣ бо ирсоли як нома мо ба сафорати Олмон дар Тоҷикистон муроҷиат кардем ва ҳоло посух дастрас нашудааст. Аммо сафорат дар як эълон дар саҳфааш гуфтааст, бо таваҷҷӯҳ ба он ки талабот барои гирифтани виза зиёд аст, муҳлати интизорӣ метавонад тӯл кашад. Интизориву навбатпоии зиёд ва рад шудани дархост барои визаи Олмон дар ҳолест, ки ҳоло хоҳишмандони омӯзиши ин забон ва сафар ба ин кишвар дар Тоҷикистон хеле зиёд будааст. Падидаҳое ки агар аз нигоҳи сиёсат гирем, ки дар Русия рух додааст, аксари ҷавонон дигар дилшикаста шуданд, рӯ ба ҳамин омӯзиши забони хориҷӣ оварданд, ки ҳар чӣ зудтар яке аз забонҳои хориҷӣ, бигзор ё олмонӣ бошад, англисӣ бошад, фаронсавӣ бошад, онро омӯзанду ба ҳамон мамлакатҳо сафар намоянд. Олмон расман дар бораи тағйир дар қоидаи дарёфти виза ё сафари тоҷикон ба ин кишвар хабаре надодааст, аммо тартиби сафар ба баъзе аз кишварҳои дигари аврупоӣ барои тоҷикистониён сахту маҳдудтар шудааст. Аз ҷумла эълон шуд, ки маркази додани раводиди Литва дар Душанбе баста мешавад ва Латвия ҳам қасд дорад санҷиши шаҳрвандони Тоҷикистонро ҳангоми додани раводид ва ҳаққи иқомат сахттар мекунад. Вазорати корҳои дохилии Латвия дар шарҳи ин қарор гуфтааст, дар муқоиса ба солҳои қаблӣ хатари терроризм дар Тоҷикистон бештар шудааст. Парлумони Молдова низ бо тавсияи Комиссиони Аврупо созишномаи сафари бидуни раводидро бо кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил бекор кард. Ин тасмим дар навбати аввал ба шаҳрвандони Қирғизистон ва Тоҷикистон дахл дорад. Ва як хабар: хадамоти амнияти давлатии Ӯзбекистон аз боздошти ду гумонбар дар қочоқи миқдори зиёди маводи мухаддир аз хоки Тоҷикистон хабар медиҳад. Дар саҳифаи Телеграми ин хадамот омадааст, кормандони марзбонии вилояти Самарқанди Ӯзбекистон ҳамроҳ бо ходимони умури дохилӣ маълум карданд, ки ду сокини 28 ва 29 солаи ноҳияи Булунгур бо роҳи қочоқӣ аз Тоҷикистон беш аз 79 килограмм афюнро оварда, бо мақсади ба фурӯш гузоштани он дар ҷое пинҳон кардан. Аз ин ҷиноят пешгирӣ шудааст. Ба поёни ин барнома наздик шудем, вале шумо ҳар вақти дигар метавонед хабарҳои муҳимро аз сомонаи озодӣ.орг ва ҳам саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. Дар ин саҳифаҳо ва ҳам дар тамоси хаттӣ бо Радиои Озодӣ метавонед дар бораи ҳодисаҳои муҳим дар маҳалли зиндагии худ моро бо хабару аксу видео огаҳ кунед. Бо Радиои Озодӣ бошед ва Худо нигаҳбон.